вақте вориди зиндагии як нафар шудед, шумо на барои гузаштаашро ба хотир овардан, балки барои ояндаашро сохтан ҳастед. набояд инро фаромӯш кард. тарона бахшида мешавад аз номи ёқубҷон, бахшида ба ҳамсари меҳрубону зебояш малоҳат. малоҳат, хоҳари азиз, имрӯз ёқубҷон қисса карданд аз муҳаббату эҳсоси беохири қалбашон нисбати шумо ва ман дарк кардам ки ӯ чӣ қадар шуморо дӯст медораду эҳтиром мекунад. воқеан ин боиси хушбахтӣ аст ки шумо мисли ёқубҷон шавҳаре доред ки сар то по аз дӯстдории шумо ҳарф мезанад. ман бо малоҳат вақте ки оиладор шудам ӯро дар асл хуб намешинохтам ва ӯ ҳам маро хуб намешинохт. ҳамин гуна шурӯъ карданд ёқуб. аммо ман дар идомаи зиндагӣ ӯро хеле дӯст доштам, чун хеле духтари хушахлоқу худотарсу бо эҳтиром буд. воқеан месазад чунин занро дӯст доштану эҳтиромашро ба ҷо гузоштан. малоҳат зани зебову хушахлоқам, зани хубу хоксору худотарсам, зани орзуҳоям. воқеан намедонӣ ки чӣ қадар дӯстат медорам, ки намешавад ин муҳаббатро бо сухан гуфт. ман дар асл намедонам дигарон нисбати ман барояд чӣ гуфтаанд, вале бигзор худам ҳақиқати ҳолро барояд бигӯям. бале, дуруст аст ки ман дар гузашта бо духтарони зиёде ҳарф мезадам, ки онҳо соҳиби илму дониш буданду духтарони зебову дунёдида. аммо малоҳат медонӣ чӣ? фарқияти ту аз онҳо аз замин то ба осмон аст, чун онҳо арзиши як тори мӯи туро надоштанд ва надоранд. онҳо аз зиндагиву аз худову аз бисёр чизҳои дигаре дуру бехабар буданд. агар он гуна духтар ба ман писанд меомад, ман бо ту на, бо онҳо хонадор мешудам. агарчи ту маро намешинохтӣ, намедонистӣ, агарчи бо розигии волидонат ба ин кор розӣ шудӣ, вале ман ки дар бораат медонистам ва ба ҳамин хотир розӣ шудам то бо ту оиладор шавам. азизам, лутфан ба гузаштаи ман худатро асабиву хаставу ғамгин накун. ҳатто фикрашро накун ки шояд рӯзе туро танҳо мегузорам гуфта. мард дар зиндагӣ ҳамеша бояд мард бошад. ман як интихоб дорам, ин ҳам ту ҳастӣ. ман бо ту барои замона на, аз барои худо оиладор шудам. барои сархамият, барои меҳрубон буданат, барои худотарсиву барои ахлоқу духтари исломӣ буданат оиладор шудам. гузаштаи ман аз имрӯзам ба кулли фарқ дорад. ман дар гузашта туро надоштам ва ҳам ҷавон будам, ҷавонӣ мекардам. вале бубин, имрӯз туро дорам. дигар маро ҳоҷати доштани касе нест, зеро ҳеҷ кас баробар ба ту шуда наметавонад. қадри ту назди ман аз ҳамаи онҳо боло аст. пас лутфан худатро ғамгину хаста накун. аз рӯзе ки туро пайдо кардам, чашмонам барои дидани дигарон кор аст. бовар кун, ту барои ман аллакай кулли дунёӣ, ҳамсари никоҳӣ, ҳамсафари зиндагӣ. ва худо хоҳад боз фарзанддор мешавем ва модари фарзандам мегардӣ. он вақт он қадар хушбахт хоҳем шуд ки кулли одамони дунё ба хушбахтии мо ҳасад хоҳанд бурд. малоҳати зебоям, зани яктову дӯстдоштаниям. ман ҳам инсонам, мардам ва шири инсон хӯрдаам. медонам ки ҳар як духтар бо сад умеду орзу шавҳар мекунад ва ман туро ҳеҷ гоҳ мақсаду нияти миёни раҳ карданро надорам. рафтору одобу эҳтироми ту бароям аз ҳама боло аст. ман ҳамеша ба даргоҳи худованд шукргузорам ки мисли ту бароям ҳамсар додааст. аз рӯи ту ман ҳамеша эҳтироми хонаводаатонро хоҳам дошт, ки чунин духтаро ба камол расондаам гуфта. ҳамеша дуо мекунам ки мо канори ҳам хушбахт бошем. барои ин хушбахтӣ боварӣ лозим аст азизам. пас бовар дошта бош,
خدا چشم دشمن را کور گرداند تا حسودی این خوشحالی و خوشبختی ما نگردند. عزیزم، دوست داشتن و همیشه کنار تو ماندن برایم قرض است. پس من در این قرض خود استوارم. آرام باش، خیلی دوستت می‌دارم. با احترام، شوهرت یعقوب جان.